дар ҳавзи круглии Петрографӣ наздикии шаҳри Санкт-Петербург ду духтар ғарқ шуданд. духтарон 12 сола ва 14 сола буданд. ин хоҳарон ҳамроҳи хонаводаашон аз Тоҷикистон ба Русия омадаанд. ин ҳодисаи нохуш тақрибан соати 17 ба вақти маҳаллӣ рух додааст. духтарон бо падар, модаркалон ва бародари 4 солааш ба ҳавз омадаанд. тибқи баъзе маълумот бо вуҷуди шино карда натавонистанашон, духтарон ба об даромадаанд. вақте ки яке аз онҳо ғарқ шудан мегирад, дуюмӣ ба кӯмаки вай шитофтааст. дар натиҷа онҳо якҷоя ғарқ шудаанд. ба падари духтарон муяссар шудааст ки ҳамроҳи дигар истироҳаткунандагон духтари хурдиро ба соҳил бароранд, аммо ҷасади духтари калонӣ ба умқи об рафтааст. ҷасади ӯро наҷотҷаҳандагони ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда берун овардаанд. духтари 12 сола низ дигар ба ҳуш наомадааст. тавре зикр мегардад, муфаттишони ноҳияи Петродводцовки раёсати шаҳрии кумитаи тафтишот аз рӯи ин ҳодиса мутобиқи моддаи 109 қисми 3 парвандаи ҷиноятӣ боз намуданд. ҳадди ниҳоии ҷазо мувофиқи ин модда маҳрумият аз озодӣ ба муҳлати 4 сол аст. дар ин бора Азия Плюс иттилоъ медиҳад.